ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахти ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор як чанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем хонаҳои арзон, квартира ва заминҳои арзон. Ҳастак квартираҳои фурӯшии сирошон аз тарафҳои Душанбе, аз шаҳри Бухта, Рӯдакӣ ва хонаҳои заминӣ аз тарафҳои Ҳисор, Ваҳдат, Кӯлоб, Қурған ва аз дигар тарафҳам ҳастанд. Барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораем. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо ҳам квартираи фурӯшии хона, замин, ягон мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, сурат маълумот чорӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. Лайкҳоро гузорем, мо бошад навора сар мекунем, рафтем. Якум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ромид, тарафҳои Одилӣ гуфтага аст, деҳаи Симиганҷ, яъне ки Панҷгон меган асоси соҳибшон, лаби каналда, лаби обда, ҷои беҳтаринае ки гирдашта одамо ҳоли худ зиндагӣ доранд. Тарафи Ромид, Одилӣ, деҳаи Симиганҷ, яъне Панҷгон амихел номша мегӯянд. Ҳамагӣ бардорам 6 шотиқ замин аст ки замин инҷода бо дарахтони навниҳолам шушондагӣ ҳастай, дар поён канали об ҳастай ва мисол оби мисол заминиам хоҳем мебуринша. Дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ аст ки бо арзон мекунем мегӯяд. ҳуҷҷатҳои заминам 100%, проектҳои хонашам уже кашидаги, яъне ки проекти хона аст, хоҳед хона карда мегӯяд, инами проекти инами хона аст. Бадрон чанд дар хона, як 4 дар хона мешавад ки қати калидор ба ниаш. Ина рақамҳои расияшон аст, дар рақамҳои расияшон имо, WhatsApp, Viber дорам ва ҳуҷҷатҳои замин 100% дар тарафҳои Ромид, Панҷгон. Рақамҳошон кор мекунад, WhatsAppшонам кор мекунад, метавонед дигар маълумотҳои пурраш аз соҳибашон гирем. Бо аз 40 000 сомонӣ муомила ва савдои хуб дорад. Дӯстони азиз, шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес, рақамотро нависта роя кунед, инами хел фурӯшта эълонда мегузорем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Кофарниён гуфтага аст соҳибшон, пеши ферма, пеши балниса ва мактаб мегӯяд соҳибшон, то райони Калони центри чира мегӯяд, ҳамагӣ 10 километр роҳ аст. Бадрон ҷои беҳтаринае, шаҳри Ваҳдат, Кофарниҳон, пеши ферма, дар пеши балниса, мактаб, дар пеши хона мегӯяд соҳибшон. Ҳамагӣ 5 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёра. Бадрон ки обсвет ҳаста, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Дар дунии хона об аста, бо оби канал ба пешаш мегзарад. Хоб дӯстони азиз, подвалам дорад, хона даруношон ремонт кардаги аст, яъне ки хона шпаклёвка кардаги аст, фақат ҳам як абоишам мечаспонед тамом, фигурҳои потолокшам уже мондаги аст. Дарахтони мевадиҳанда, чанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад ва қатишам як тая каттам дорад ки каравот мегӯяд, кат инашам қатиш метиҳанд. Гирди хона маҳкам, 4 дар хона, калидор, подвал ва оби чоҳ ҳам дорад ки оби чоҳ ва оби каналам дорад. Дута ҳамом мегӯяд, ҳамоми нав дар дурuni хона кардаги бадрон, ошхона, кухушам дурун шуда, ҳоҷатхона адена, гирдаш маҳкам. Хонаҳо дар тирезаҳои нав часпондага аст, ҳамаш қулфу қалидкати ҳуй мешавад. Дӯстони азиз, ки хона сертификат дорад. Нархи хона баъдо бо маслиҳат фурӯхта мешавад, яъне ки хонара нав сохтага просто дигар ҷо мекучанд, ба ҳамин хотир мефурӯшад, мегӯяд соҳибшон дигар ҷо мекушанд, сабаби фурӯхтан ҳамин. Нархаш бо маслиҳат рақамҳои расияшон кор мекунад, имо ба WhatsApp пайваст доранд, марамат занг занед. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, пеши Мошин бозор. Аз бозор мега ҳамагӣ то хонара 300 метр роҳ мега соҳибшон. Ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, пеши Мошин бозор, аз роҳи Калон ва Мошин бозор то хонара ҳамагӣ 300 метр роҳ мега то даруни хонара. дӯстони азиз, хонаи дуошона аст ки 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр, 2 дар хона дар поё, 2 дар хона дар боло. ҳам дар поён калидор аст, ҳам дар боло калидор аст, яъне ки 4 дар хона, 2 та калидор, ошхона, баня дурун шуда. Якум ошхонаш уже ремонт кардаги тайёр аст ки дар тирезаҳо часпондагӣ метавонед зиндагӣ мекунем ва гирди хона маҳкама, дарахтони мевадиҳанда дорад, ҳуҷҷатҳои хона 100%, 2 та калидор, баня, ошхона дуруни хона дар. Бадрон азиз, ки дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ. Даруни хона бадрон шпаклёвка задаги аст. Мисол хай бо ягон або ягон чӣ хоҳем ба дили худтон гирифта мечаспонед. Гирди хона маҳкам, обсвет дорад,
бо нархи 350 000 сомонӣ бо арзона мешавад. Ягон сехонаган бо шумо мега аз территория Душанбе алиш мекунем мега дигаша маслиҳат мекунем. Кадоми сумкатон мегира арзонтарро мешавад. Марамат рақамошон навистагӣ WhatsApp дорад. Марамат ёки нависед ёки дар рақамошон занг занед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, пеши бозори Калон гуфтага, пеши бозори Фаравон мегад соҳибшона ки пеши бозори Фаравон. Якхонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад. 30 квадрати метр бо обсве таъмин аст. Ошхона, баня, кухни, термиз дорад. хона дӯстони азиз, хона ремонти нав кардага аст. бо ҳамаи чизи чораш мегад. дар ҳамин хона чизе ки аст бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад. назди бозори Фаравон, мактаб, мағоза, стадион, ҳама чи дар наздикиш аст. ҷои беҳтар мега ҳамаи самт мегад рафта мешавад. ҳамагӣ бо нархи 190 000 сомонӣ мега нархи квартира аст. бо арзонтар мекунем. одамоне ки наличи мехӯранд 190 000 сомонӣ бо арзон мешавад. марамат занг занед. хонаи фурӯшии заминӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Нуробод гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Нуробод. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсул дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр. якта баня, кухни, долон, ду тарафаш маҳкам, як хонаи времинка ҳамин хел ҳаста. бадуно ки хонаҳо хайр ремонтшон средняя барои зиндагӣ мешавад. обсветам ҳаста мега соҳибшон. дастфирошни бо нархи арзон 85 000 сомонӣ. 5 сотиқ замин ду дар хона тайёр барои зиндагӣ мешавад. гирди хонаҳо мегад маҳкам аст. одамоне ки наличи мегиранд мега бо арзонтар мекунем мега дар рақамҳои билайншон. нархи хона чӣ хеле гуфтам 85 000 сомонӣ. бадуном марамут бо занг зад дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон пурсем. дӯстони азиз, шумо агарам хеле рекламаҳо дошта бошед, мошина, замина, хонаҳои квартира, ягон техника, чизе ки хоҳем барои фурӯхтан, барои реклама кардан, инам дар рақамҳои мо аввал мондага аст ва дар каналмонам сурат маълумот шуда ки мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район гуфтага аст соҳибшон. дар маркази шаҳри ноҳияи Рӯдакӣ. ҳамин хел маълумото. духонага квартира бадрон ки дар якум мошина қарор дорад. доми 5 ошина 52 квадрати метр. духонага якум мошина 52 квадрати метр бо обсве таъмин аст. ошхона, баня, кухни дорад. хона мега техпаспорт ҳуҷҷат дорад 100%. мега лаби роҳ дорад. доми беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. обсвет, ошхона, баня, кухни, термиз дорад. ремонти беҳтарин, дастфирошна фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. бо арзон мекунем мега одамоне ки мехаранд омада аз пеш бинанд савдо мешавад. ина рақамошон навистага аст дӯстон дар поини видео. бо арзона мекунанд. хона хай бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ шуба дорад. духонага якум мошина. марамат занг занед. хоҳиш мекунем ва бовар дорем ки лайкотонро фаромӯш накунем мегузорем ва ссилкаи навори моро дар WhatsApp има чизорем подлисаш мекунем ки то ки дигар одамон бинанд навора тамошо кунанд. яке ягонташон хонахарам бошанд. ина ба шумо бо хела кори хуб мешавад. дӯстони азиз, лайкора занед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Истиқлол. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсул дорад ки 14 хона фундамент рехтагӣ, гирдаш полни худ маҳкам, обсветшам аст ва ошхона, баня, кухнишам уже фундаментош рехтагӣ аст. 7 сотиқ замин, 14 хона фундамент рехтагӣ, гирдаш полни худ маҳкам, даврӯза ҳаст. дастфирошна мегад мефурӯшем бо нархи 90 000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо арзона мешавад. омада бинед мега маъқултонши савдо мекунем. ина рақамҳои телефоншон мегафон аст кор мекунанд. маълумотои пурра ва 100% аз тарафи шумо худатон пурсем. чӣ хона мехарен, замин мехарен, квартира мехарен, дӯстони дар комментар нависен ки аз кадом территория ба шумо дар кора мо ҳамон гуфтагои шуморо аз одамои фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ҳаста аз территория Душанбе ҳаста ки пойтахт дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон. дӯстон аст ки пеши генерални прокуратура гуфтага аст соҳибшон. ҷои беҳтарини лаби роҳда. якхонага квартира ки духонагаш кардаган дар 11 мошина қарор дорад. 37 квадрати метр бо обсве таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термиз, кондиционер дорад. лифт дорад мега лифтуш 100% кор мегад. доми нав, доми беҳтарин лаби роҳ мегад. ремонти хона евро ремонт бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. як хонаро духонага кардаган
пеши генерални прокурор гуфтаги асосиашон райони Сино. Дастрош мегӯяд мефурӯшад бо чизи чораш бо нархи 360,000 сомонӣ. Бародарон, бо арзона мешавад, яъне ки бо нархи 360,000 сомонӣ муомила ва савдои хубаш танҳо мегӯяд дар назди ҳамин квартира. Ина рақамҳо телефоншон вавилон аста кор мекунад. Занг зада аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотҳо ва 100% пулаша маълумотша гирем. Одамони харидори наличӣ боша мега арзон мекунем. Хай бисёр такрор намекунем, марҳамат занг занен. дӯстони азиз, шумо дар махалли рекламаҳо, хонаҳо, заминҳо, мошинҳо чизе ки барои фурӯхтан агар дошта бошен, шумо метавонед ки мисол дар мо рӯй кунед, мо намихи фурӯшта мегзорем. Чӣ дар кунем? Сурат, мисол сураташ, маълумоташ, рақамотон ва нархи навош дар WhatsApp имо партоен рекламада мегзорем. дар имрӯза навор мо хай хонаҳо ростига камтар аста ки амин вақтҳо камтар мисол хона, замин, квартира камтар рӯй кардесен. Хай мо мондесем ин ҳамиқа хона доштем пешкаш накардем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.